ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоотии навид аст ки мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия Манучер Маҳкамов. 30 сентябр таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. 30 сентябр таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар маҷлис нахуст гузориши вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон Қурбон Ҳакимзода дар бораи барномаи рушди соҳаи боғу токпарварӣ ва ситруспарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2029 шунида шуд. таъкид гардид ки мақсад ва вазифаҳои асосии барнома идома додани рушди соҳаи боғу токпарварӣ ва таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти ғизоӣ, дастрасии корхонаҳои коркард ба ашёи хом, афзоиши иқтидори содиротӣ, коҳиш додани вобастагии бозори истеъмолӣ аз маҳсулоти воридотӣ, таъсис додани ҷойҳои нави корӣ, вусъати иқтисоди сабз, ҳалли мушкилоти экологӣ, кам кардани партовҳои газҳои гулхонаӣ ба атмосфера ва пешгирӣ аз гармшавии иқлим мебошад. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вазорату идораҳои дахлдор ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо барои иҷрои саривақтӣ ва пурсамари барнома дастуру супоришҳои мушаххас доданд. сипас дар бораи баргузории конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2028 гузориши вазири корҳои хориҷӣ Сироҷиддин Муҳриддин шунида шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд ки дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи баргузории конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2028 аз ҳисоби шахсони масъули ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорату идораҳои дахлдор кумитаи тадорукот оид ба баргузории ин ҳамоиши сатҳи баланд таъсис дода шавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супориш доданд ки кумитаи тадорукот якҷо бо сохторҳои дахлдори Созмони Милали Муттаҳид нақшаи чорабиниҳо оид ба баргузории конфронсро дар моҳлати 1 моҳ таҳия ва тасдиқ намуда ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисобот манзур намояд. лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйирот ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи собиқадорон муҳокима ва барои баррасӣ ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол карда шуд. дар идомаи кори маҷлис лоиҳаҳои нақшаи амали солҳои 2024-2026 стратегияи рушди ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040, барномаи давлатии рушди санъати театрӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2029, лоиҳаи рақамикунонии равандҳо дар дидбонгоҳҳои гумрукӣ ва оператори системавӣ дар низоми энергетикии Ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ гардида, вобаста ба онҳо қарорҳои дахлдори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул карда шуд. ҳамчунин оид ба нишондиҳандаҳои дурнамои рушди иҷтимоию иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2026 ва параметрҳои асосии он барои солҳои 2027-2028 гузориши вазири рушди иқтисод ва савдо Завқӣ Завқизода шунида шуд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вазорати рушди иқтисод ва савдо дастур доданд ки дар асоси фармоиши ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон якҷо бо вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи кишвар, инчунин корхонаи муассисаҳо ва ташкилотҳои дигар новобаста аз шакли моликияташон дурнамои рушди иҷтимоию иқтисодии ҷумҳурӣ дар соли 2026 ва параметрҳои асосии он барои солҳои 2027-2028-ро таҳия намояд. супориш дода шуд ки лоиҳаи дурнамо то 1 июни соли 2025 барои баррасӣ ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. дар фароварди маҷлис президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди аъзои ҳукумати кишвар ва дигар сохторҳои давлатӣ барои иҷрои саривақтии дастурҳои маҷлиси навбатӣ ва супоришҳои қаблӣ вазифаҳои мушаххас гузоштанд. аз ҷумла пешвои миллат таваҷҷӯҳи масъулинро ба ҷоно кардани кори муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ, ривоҷ додани касбомӯзӣ ва забономӯзӣ
ба хусус барои калонсолон ва рушди ҳунармандӣ ҷалб намуданд. сарвари давлат ба ҳукумати кишвар ва дигар муассисаҳо инчунин дуер ба ташкили сатҳи баланди зимистонгузаронӣ, захираи кофии маводи озуқа ва сӯзишворӣ барои тамоми соҳаҳо, воситати корҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар масъалаҳои мубрами рӯз дастуру супоришҳо доданд. аз 2 то 6 октябри соли равон дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо байни ҷавонон барпо мегардад. Дар ин мусобиқаи бонуфуз варзишгарон аз 67 давлати ҷаҳон ширкат менамоянд. ҳоло барои иштироки фаъоли варзишгарон тамоми шароити будубош, тамрин ва чорабиниҳои машваратӣ дар Тоҷикистон дар сатҳи баланд муҳайё шуда, меҳмонон аз табиати зебо ва меҳмоннавозӣ хушнудӣ менамоянд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. муҳимтарин мусобиқоти ҷаҳонӣ ҷудо барои ин ҷавонони тозазуҳур ва падидаҳои наврӯстаи ҷудои ҷаҳонӣ шояд ин ҷо бошад. Душанбе, пойтахти Тоҷикистон. ҳар кадом бо эътимод ва иродаи қавӣ ба Тоҷикистон омадаанд. ман Саид Магомед Халилов дар вазни 73 килограмм дар ин мусобиқаи байналмилалӣ иштирок хоҳам кард. Тоҷикистон ба ман писанд аст. Чанде аз ҷудочиёни тоҷикро низ аз ҷумла Беҳрӯз Хоҷазода, Сомон Маҳмадбекро мешиносам. Аз сатҳи баланди баргузории мусобиқаҳои байналмилалӣ дар Душанбе огаҳӣ дорам. мо ҳам бо ҳайати дастаи ҷудои худ бо омодагиҳо ташриф овардем ва барои медалҳои тилло мубориза хоҳем бурд. ман Владимир Барта, директори варзишии Федератсияи байналмилалии ҷудо. аз мусобиқаи гран-при ин ҷониб ҳамкориҳои мо бо Федератсияи ҷудои Тоҷикистон қавитар гардид. дар маҷмӯъ меҳрубонии мардум, фазои мусоид барои рушди варзиш ин ҷо ба мо писанд афтод. субҳи имрӯз 150 нафар бо хатсайри Истанбул-Душанбе ва Дубай-Душанбе ба пойтахти Тоҷикистон ташриф оварданд. ду мусобиқаи қаблие ки дар Душанбе баргузор гардида буд, бахусус Гранд-слам аз зумраи бонуфузтарин мусобиқаҳо дар ҷаҳон маҳсуб меёфтанд ки қалби ҳама дӯстдорони ин намуди варзишро тасхир карда буд. ҳама аз Душанбе шаҳр сухан мегуфтанд ва омодагӣ медиданд барои омадан ба пойтахти Тоҷикистон. мо медонем ки Федератсияи ҷудои Тоҷикистон хеле заҳмат кашида кор мекунад ва варзишгарони зиёдеро тарбия намуда истодааст. бовар дорем ки мусобиқаи навбатӣ низ аз мусобиқаҳои қабли бонуфузтар хоҳад буд, зеро таваҷҷӯҳ ба варзиши ҷудо ин ҷо рӯз аз рӯз бештар мегардад ки ин моро хурсанд месозад. ҷудочиёни тоҷик дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ хеле хуб баромад мекунанд ва дар миёни ҷудочиён шумораи занҳо низ афзуда истодааст. бо таҷриба аз мусобиқаҳои гран-при ва гранд-слам ки ин ҷо баргузор гардида буданд, метавон гуфт ки ин мусобиқа ҷолибтар ва муҳимтар барои тақдири ҷудочиён ба ҳисоб меравад. мо ҳам бо ҳаяҷон нигаронем ки кадоме аз онҳо аз ин марҳила бо медалҳо мебароянд. аз ҳамкориҳое ки бо ҳайати Федератсияи ҷудои Тоҷикистон дорем, дӯстию эҳтиромашон бараъло эҳсос мешавад. соат айни ҳол 2 шаб аст, вале ҳамагон дар фурудгоҳ бо рӯҳияи болида интизорӣ мекашанд. ташаккури худро баён мекунам. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе бо баъзе аз ҷавонони ҷудокор, мураббиён ва ҳайати доварони Федератсияи байналмилалии ҷудо суҳбат намудем. агарчи баъзе аз онҳо барои нахустин бор ба Тоҷикистон омаданд, вале ҳарфҳои гуфтанӣ доштанд. Мика Албасенский ҳастам, роҳбари ҳайати ҷудоёни кишвари Олмон. агарчи ба Тоҷикистон бори аввал аст ки меоям, вале ҷудочиёни тоҷикро хеле хуб мешиносам. мо ҳам бо омодагии хуб омадаем. агарчи ин мусобиқаи ҷаҳонӣ аст ва на ҳама соҳиби медал мешавад, вале мо ҳамаи талошҳоямонро ба харҷ медиҳем, то медалҳои мусобиқаи мазкурро ба даст орем. дар миёни кишварҳои иштироккунанда Бразилия тими мукаммалеро доро аст ки дар ҳайати он 18 варзишкор, 9 писар ва 9 духтар хоҳад буд. тилфилада бестарам мебошам аз Фаронса. ҷудо барои ман ин ҳама чиз аст. ман ҳамарӯза кӯшиш мекунам то чемпиони ҷаҳон гардам. ба андешаи ман аз лиҳози дастгириҳои бештари соҳа, фазои ҷудо дар Тоҷикистон дигаргуна шудааст. хурсандам ки дар мусобиқаи ҷаҳонӣ дар Душанбе баромад мекунам. ҳамаи талошамро ба харҷ медиҳам то медали тиллоро ба даст орам. бояд гуфт ки чемпионати ҷаҳон миёни ҷавонон барои аввалин бор бо студияи сайёр, сад ва манзури ҷаҳониён хоҳад шуд. тими техникии Федератсияи байналмилалии ҷудо низ аз ин рӯйдоди фараҳбахш хеле хушнуданд.
ман Чак Валигам, директори телевизиони Федератсияи Байналмилалии ҷудо, хеле хушҳолам ки дар Тоҷикистон қарор дорем ва ҷудочиёни ин мусобиқаи бонуфузро дар сатҳи баланд ба бинандагон инъикос хоҳем кард. Ин маротибаи сеюм аст ки ба Тоҷикистон меоям. дафъаи гузашта мо аз ҳар гӯшаи шаҳр бахусус осорхонаи миллӣ дидан кардем. бовар мекунед ҳам мардум, самимияти онҳо, фазои дӯстӣ, фарҳанги ин кишвар ниҳоят писандам омад ва аз сафари навбатиам ба Душанбе бисёр хурсандам. аз фазои ташкилгарида, аз истиқболи самимӣ ва омодагиҳои хуби чорабинӣ ҳар маротиба мо бо як шавқу илҳоми нав ба ин ҷо меоем. барои ҳавасмандии ғолибону ҷоизадорони чемпионати ҷаҳон оид ба куштини ҷудо байни ҷавонон барои ба даст овардани медали тилло 2500 евро, медали нуқра 1500 евро ва медали биринҷӣ 850 евро мукофотпулӣ пешбинӣ гардидааст. дар мусобиқаи баҳори гузашта дар Душанбе будам ва метавон гуфт ки яке аз бонуфузтарин мусобиқаҳое буд. хушнудии худро аз дубора омаданам ба Тоҷикистон иброз медорам. азбаски ин ҷо ба ҷудо ва варзишгарони ҷудо таваҷҷӯҳ ниҳоят бештар гардидааст, кишвари шуморо ба як сарзамини ҷудо табдил дода истодааст ки ин таваҷҷӯҳҳо ниҳоят муҳим мебошанд. ин мусобиқа як марҳилаи тақдирсозе хоҳад буд барои варзишгарон, чун ҳамаашон барои ба даст овардани медалҳои мусобиқа мубориза мебаранд. бо мизбонии чунин рӯйдодҳои муҳим Тоҷикистон тавонист чун давлати орому рӯбарушд, дӯстдори варзиш ва шаҳри Душанбе чун шаҳри сулҳу дӯстӣ муаррифӣ гардад. бо истифода аз имконияту шароитҳои фароҳам овардашуда, Тоҷикистон чун давлати соҳиби истиқлол дар баргузории мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ нақши калидии худро мегузорад. саҳифаи нав дар таърихи рақобати якҳарба. ҷудои тоҷик дар ҳоли рушд. инак нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо байни ҷавонон дар шаҳри Душанбе боз ҳаводорону дӯстдорони ҷудоро ба ҳам меорад. наздик ба 600 нафар. дар нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо байни ҷавонон варзишгарон аз 67 давлати дунё иштирок намуда байни ҳам овозмоӣ хоҳанд кард. айни ҳол аксари ҷудокорон дар доираи баргузории нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо дар шаҳри Душанбе байни ҷавонон аллакай ба Тоҷикистон омада бо такя ба имконоти фароҳам гардида омодагӣ мебинанд. Мы приехали вчера, нас встретили в аэропорту, привезли в гостиницу, быстро расселили, покормили, дали возможность потренироваться. Все здорово, все на высшем уровне. Сегодня уже прошли аккредитацию, получили аккредитацию, готовимся к выступлению. У нас полный состав 9 мужчин, 9 девушек. Условия прекрасные, мы живем прямо там, где есть возможности потренироваться и взвеситься, и аккредитацию пройти, мандатную комиссию, да, условия шикарные. Ассаламу алейкум, хурметті Таджикистан елі. Мы приехали на чемпионат мира в Таджикистан среди молодежи. Очень приятно, что хорошо встречает. Спасибо большое организаторам, которые проводят чемпионат мира. Очень хорошо работают волонтеры, хорошее питание, условия нравятся. И самое главное то, что Таджикистан от Казахстана недалеко. Вот. Мы прилетели в 1:50, и поясное время, то, что в Казахстане и то, что в Таджикистане, одинаково. Я в Душанбе был в 1977 году, тогда был всесоюзный турнир мастерский. Собирались 15 республик. Ну, тогда было вообще, можно сказать, а сейчас реформировано. Мне очень понравились улицы, стали большие. И возле улиц раньше были дома маленькие, а сейчас, я смогу сказать, такие этажные дома, по 20 этажей у вас. Вот. Молодец, Таджикистан. Город процветает, я посмотрел, везде идет строительство. Так что, я думаю, ждет большое будущее. Я знаю, что в Душанбе очень вкусная вода. Меня зовут Вячеслав Шишкин, я старший тренер сборной России юниорской команды, мужской части ее. А мы приехали вчера, днем прилетели, пока разместились и сразу же вошли в работу. То есть мы потренировались, здесь условия великолепные, то есть сразу же никуда нам выезжать не пришлось. Мы разместились, потренировались, поужинали, очень вкусно, спасибо поварам.
ребята пошли отдыхать, а мы с тренерами небольшую культурную программу провели, выехали в центр города. Вечер, все в огнях, красиво, на проспект Исмаила Самани, по-моему, если я не ошибаюсь, да. Ну, произвело впечатление, музыка играла, это играющие фонтаны, народ гуляет, все вроде такое хорошее настроение у людей. Вот, что мы ждем от чемпионата. Во-первых, ну, мы гостиница на уровне вообще. Мы приехали недавно с первенства мира по юниорам в Перу, по юношам в Перу. Ну и до этого здесь соревнования проходили высочайшего международного уровня, такие как Гран-при Душанбе. И я сам не присутствовал, но мои, как сказать, коллеги говорят, что было на высшем уровне. Мы ожидаем того же самого и на первенстве мира по юниорам. باید گفت که ساحه ورزش در مملکت با تکیه به توجه خاص و دستاوردهای بی‌نظیر نائل می‌گردد. از جمله بنیاد مجموعه‌های ورزشی، میدان‌ها و تمرینگاه‌های باشکوه، امکانات، خصوصا شرایط معاصر و زمانوی عامل رشد و پیشرفت این بخش گردیده است. در این زمینه در پایتخت مملکت شهر دوشنبه برای برگزاری همایش سطح نوبتی بلند ورزشی نخستین چمپیونات جهان اوید و جودو بین جوانان با در نظر داشت امکانات و شرایط معاصر تمام تدبیرهای ضروری عملی گردیده. برای اشتراکچیان مکان بود و مشق و تمرین در سطح بلند مهیا کرده شده است. I'm Joseph Sobanek from Slovak Judo Federation and we are here for ما در اینجا برای اشتراک در چمپیونات جهان اوید به جودو بین جوانان آمدیم. در اینجا شرایط خیلی خوب مهیا کرده شده است. شروع از استقبال، بود و باش تا تمرین و مشغولیت‌ها. از این ما خیلی شادیم. همه امکانات و شرایط برای ما خوش آمد. مهمانخانه‌های معاصر و عموما همه سر کرده از استقبال. مهمان نوازی خوب با طبیعت و کوچه‌های شهری زیبا. این همه برای ما پسند است. برای تشکیل کنندگان اظهار سپاس می‌نماییم. тадбирҳои омодагӣ хоса имконот дар тоҷикистон хеле хуб муҳайё шудааст. бо такя ба ин ман озодона бо истифодаи тамоми имконоту шароит машқу тамрин менамоям. мо дар ҷои иқомат яъне дар ҳудуди меҳмонхона тамринҳо мегузаронем. толор бар ҳавос. ин барои мақсаднок истифода намудани вақт кӯмак мерасонад. ман аз Словакия ҳастам. агар дар бораи Тоҷикистон ҳарф занем, фарқияти вақт на он қадар ҷиддӣ аст. Тоҷикистон бошад зебо, сарсабз ва дорои мардуми меҳмондӯсту хушгуфтор. ман аллакай дӯст пайдо кардам. мо зиёд суҳбатҳо кардем. хеле меҳрубон. худи мардуми тоҷик хушгуфтору хушрафтор ва варзишдӯстанд. хоса ба варзиши ҷудо майли зиёд доранд. The man told me that you have also some national sport like judo, similar to judo, and he really want to come visit the World Cup and watch. So I think Tajik people love judo. من نماینده از کلمبیا. خیلی شدم که در تاجیکستان خاص شهری زیبایی آن دوشنبه قرار دارم. خیلی هم مکانی زیبا و دلرباست. اگر درباره آمادگی‌ها به چمپیونات گوییم، شرایط خوب مهیا شده است. ما چون اشتراکچیان چمپیونات بین جوانان 6 نفر و مربیمان به تاجیکستان آمده ایم. باور داریم که چاره‌بینی خوب می‌گذرد و نتیجه‌ها قناعت بخش می‌شوند. برای شرایط و امکانات تشکر می‌گوییم. نخست چمپیونات جهان اوید به جودو بین جوانان که از 2 تا 6 اکتبر سال روان در شهر دوشنبه برگزار می شود نتیجه توجه غمخوری‌های پیوسته رهبری دولت بهره رشد ورزش بوده. پیوسته با بالا رفتن ریتینگ تاجیکستان در عرصه بین المللی به خیر گرفته می شود. همکنون جودو دورنمای این نمونه ورزش با دیدی نو و جهانبینی وسیع خصوصا جارینمایی نظام و امکانات فراخ تحکیم بخشیده می شود. ارمغان نوبتی نخستین چمپیونات جهان اوید به جودو بین جوانان در تاجیکستان در اساس نقشه خاص کاملا با سبک و اسلوب معاصر راه‌اندازی گردیده. شهر دوشنبه از جمله جمهوری تاجیکستان چون مکانی برگزاری چهاره‌بینی‌های گوناگون سطح بلند در مرکز توجه نخستگران رسانه‌های خبری جهان قرار خواهد. در چمپیونات جهان اوید به جودو که در شهر دوشنبه ورزشگران جوان را به هم می‌آورد نزدیک 600 پهلوانان در قوه آزمایی دسته‌ای آمیخته نیز اشتراک می‌نمایند. جریان چمپیونات از روی مرحله‌ها
бо дар назардошти вазнҳо муқаррар гардидааст. ҳамин тариқ дар рафти он чеҳраҳои нав ва беҳтаринҳо муайян карда хоҳад шуд. тибқи раддабандӣ ғолибону ҷоизадорони чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо дар баробари медал бо ҷоизапулӣ медали тило 2500 евро, медали нуқра 1500 евро ва медали биринҷӣ 850 евро сарфароз мегарданд. ёдор мешавем ки чемпионат дар асоси қарори раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ баргузор мегардад. нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо байни ҷавонон дар шаҳри душанбе аз рӯи дастовардҳои беназир, ҷаҳиш ва қадами устувор минбаъд бурнамои некро бо диди нав ва ҷаҳонбинии васеъ таҳким хоҳад бахшид. бояд гуфт имрӯз дар мамлакат ба соҳаи варзиш афзалият дода шуда бо такя ба имконот дастовардҳои беназир ба хайр гирифта мешаванд. ин аст ки тоҷикистон пайваста мизбони мусобиқаҳои ҷаҳонӣ мегардад. нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо байни ҷавонон дар шаҳри душанбе ки бо шаомати хос ташкил хоҳад шуд, саҳифаи навро дар олами ҷудо дар тоҷикистон боз менамояд. қалби тоҷикистони соҳибистиқлол имрӯз ҳамчун мизбони бонуфузтарин чорабиниҳои ҷаҳонӣ дар рӯи олам шинохта мешавад. бо роҳандозии мусобиқаҳои пуршукӯҳ таваҷҷӯҳи мардуми сайёра хоса варзишгарони ҳирфаӣ ба давлати мо бештар гардида истодааст. чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо байни ҷавонон шинохтатарин варзишгарони ҷаҳонро дар пойтахти тоҷикистони соҳибистиқлол шаҳри душанбе ба ҳам меорад. имконияти мусоид ҷиҳати зиёд намудани холҳо ва дарёфти ҷоизаҳои навбатӣ аз қаҳрамонии ҷаҳон оид ба ҷудо байни ҷавонон. дар осоишгоҳи шоҳанбарӣ барои будубоши варзишгарони чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо ки аз 2 то 6 октябри соли равон дар қалби тоҷикистони соҳибистиқлол шаҳри душанбе баргузор мегардад, шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. дар ин макон 2 толори варзишӣ амал мекунад ки варзишгарон метавонанд дар вақтҳои муайян ба тамрин машғул шаванд ва ҷиҳати иштирок дар чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштини тарзи ҷудо байни ҷавонон омодагии ҷиддӣ бинанд. ҳамзамон барои 300 нафар варзишгар ва мураббиён дар осоишгоҳи шоҳанбарӣ имконият фароҳам оварда шудааст. бовар аст ки дастаи мунтахаби тоҷикистон оид ба ҷудо ки дар он 24 варзишгар мебошад, дар ин мусобиқаи бонуфузи байналмилалӣ ба хотири ҳимояи шарафи миллату давлати худ ҳунарнамоӣ мекунанд ва медалҳои нав ба хазинаи варзишии мамлакат ворид менамоянд. баргузории ин мусобиқаи бонуфузи сатҳи ҷаҳонӣ шаҳодати дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи ҳамешагии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ нисбат ба рушди навъҳои гуногуни варзиш ва ҳавасмандсозии варзишгарон мебошад. дар ин мусобиқа иштироки зиёда аз 540 варзишгар аз 67 давлати ҷаҳон дар назар дошта шудааст. барои варзишгарону мураббиён аз давлатҳои хориҷӣ дар осоишгоҳи шоҳанбарӣ низ шароити мусоиди будубош ва тамрин фароҳам оварда шудааст. барои зиёда аз 300 нафар дар ин макон имконияти хуб муҳайё гардида 2 толори варзишӣ муҷаҳҳаз бо лавозимоти соҳа ва талаботи зарурӣ фаъол гардидааст. вобаста ба баргузории мусобиқа ибтидо аз пешвози варзишгарону мураббиён намояндагони федератсияҳои ҷудо аз кишварҳои мухталиф будубош ва бараванди омодагиҳо ба мусобиқа ҷалб намудани дастаҳои иштирокчӣ чораҳои мушаххас амалӣ шудааст. дастаҳои иштирокчӣ ҳамарӯза бо 3 вақт хӯрок таъмин буда тибқи реҷа дар толорҳои варзишӣ ба машқу тамрин фаро гирифта мешаванд. дар ошхонаи осоишгоҳи шоҳанбарӣ ба меҳмонон хӯрокҳои миллии тоҷикӣ пешниҳод мешавад ки ҳадаф аз ин иқдом муаррифии фарҳанги миллӣ аз ҷумла меҳмоннавозии хоси тоҷикон ва фарҳанги дастурхонороӣ мебошад. бори аввал аст ба тоҷикистон меоям ва ин ҳам барои иштирок дар чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо байни ҷавонон. маро меҳмоннавозии тоҷикон хеле писанд омад. барои иштирок дар ин мусобиқаи бонуфуз мо омодагии ҷиддӣ гирифтем ва ин беҳуда набудааст, зеро аз 67 давлат беҳтарин варзишгарон дар майдони душанбе байни ҳам рақобат мекунанд. толорҳои барҳавои варзишӣ имконияти хуб барои омодагӣ боз ҳам беҳтар мебошад. шогирдони ман барои иштирок дар чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо байни ҷавонон тайёрии ҷиддӣ дидаанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон воқеан шароити арзанда барои гузарондани мусобиқаҳои ҷаҳонӣ муҳайё шудааст. дар ҳамин осоишгоҳ беҳтарин имконият аз қабили толори варзишӣ бо шароити муосир фароҳам аст ва ин барои омодагии ҳамаҷонибаи мо
таъсири мусбат мерасонад. ҷумҳурии тоҷикистон ба унвони мизбони чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо байни ҷавонон бисёр омодагии хуб дидааст. аз лаҳзаҳои аввал дар ин кишвари офтобӣ ман худро хубу хурсанд эҳсос мекунам. ҳавои соф ва табиати афсонавии тоҷикистон маро мафтун кард. хӯрокҳои тоҷикӣ низ лазизанд ва моро хуб меҳмоннавозӣ мекунанд. аз машварат ва тавсияҳои мутахассисони тоҷик низ мо дар ҷараёни омодагӣ ба мусобиқа истифода намуда истодаем. тамринҳо хуб ҷараён дорад. аз шароити муҳайё гардида варзишгарону мураббиёни дастаҳои иштирокчӣ изҳори қаноатмандӣ намуда ба сатҳи омодагиҳо ҷиҳати баргузории чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо байни ҷавонон баҳои баланд доданд. ҳамзамон меҳмонон ба имконияти мусоид дар осоишгоҳи шоҳанбарӣ ки бо иқдоми роҳбарияти федератсияи ҷудои тоҷикистон барои варзишгарону мураббиёни иштирокчии чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо байни ҷавонон фароҳам оварда шудааст, шоиставу арзанда арзёбӣ намуданд. меҳмонон қайд карданд ки дар ҷумҳурии тоҷикистон барои гузарондани чунин мусобиқаҳои сатҳи баланд беҳтарин инфрасохтор таъмин гардидааст ва шаҳри душанбе ба маркази баргузории мусобиқаҳои ҷаҳонӣ табдил ёфтааст ки шаҳодати тадбирандешиҳои ҳамешагии роҳбарияти тоҷикистон мебошад. аз ҷумҳурии мардумии чин 18 нафар дар чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо байни ҷавонон иштирок менамоянд. сатҳи омодагии варзишгарони мо хуб аст ва дар ин толори варзишӣ барои ба даст овардани ҷойҳои намоён тайёрӣ дида истодаем. бори чандум аст ки ба тоҷикистон ташриф меорам. ба ман хеле писанд омад тоҷикистон. барои меҳмоннавозӣ ва қабули гарми варзишгарон мо ташаккур мегӯем. дар тоҷикистон ҷудо рушд намуда таваҷҷӯҳ ба ин намуди варзиш зиёд мебошад. ман мураббии варзиш аз ҷумҳурии ӯзбекистон мебошам. бори аввал нест ки мо ба тоҷикистон ташриф меорем. робитаи варзишгарони мо бо варзишгарони тоҷик устувор аст. хуб омодагӣ гирифтем то аз чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо байни ҷавонон бо медал ба ватан баргардем. дастаи мунтахаби тоҷикистон оид ба куштини ҷудо ҳамчун мизбон дар қувваозмоиҳои инфиродӣ дар ҳайати 24 нафар, 17 нафар байни писарон, 7 нафар байни духтарон иштирок мекунад. бори аввал аст ки дастаи мунтахаби тоҷикистон оид ба ҷудо байни ҷавонон дар қувваозмоиҳои даставии омехта иштирок менамояд. баргузории мусобиқаи мазкур далели таваҷҷӯҳи ҳамешагии президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ нисбат ба рушди соҳаи варзиш дар Тоҷикистони соҳибистиқлол буда, ба тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим, таъмини оммавияти навъҳои гуногуни варзиш ва ба дастовардҳои назаррас ноил гардидани варзишгарони тоҷик мусоидат мекунад. бовар аст ки дар ин мусобиқаи сатҳи ҷаҳонӣ варзишгарони тоҷик ба хотири ҳимояи шарафи миллату давлати худ ҷойҳои намоёнро ишғол менамоянд ва медалҳои навро ба хазинаи варзишии мамлакат ворид мекунанд. мавзӯи дигар: мавлоно ҷалолиддини балхӣ аз зумраи нобиғагони сухан ва абармардони олами адаб, дурахшонтарин ахтари осмони фарҳанги маштиқзамин, яке аз чеҳраҳои тобноки шеъру адабии форсӣ ва илми ҷаҳонист. мардуми тоҷик бо осору афкори мавлоно аз замонҳои пеш шинос буданд, вале шинохти бисёр хубу дақиқ аз осору афкори ӯ дар солҳои соҳибистиқлолӣ шурӯъ гардид. дар доираи ҳамин мавзӯъ бахшида ба рӯзи мавлоно ҷалолиддини балхӣ ки ҳамасола 30 сентябр қайд карда мешавад, бо ибтикори вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон дар коллеҷи санъати ба номи Аҳмад Бобоқулов ҳамоиши илмӣ фарҳангӣ баргузор гардид. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. ҳамоиши илми фарҳангӣ бахшида ба рӯзи мавлоно ҷалолиддини балхӣ бо ибтикори вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон дар коллеҷи санъати ба номи Аҳмад Бобоқулов доир гардида, дар он олимону адибон, шоирон, санъаткорон ва дӯстдорони ашъори мавлоно иштирок намуданд. вазири фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон Матлубахон Саториён дар бораи аҳамияти ашъору фалсафаи мавлоно дар таърихи ташаккули адабиёти форсӣ суханронӣ намуд. тавре иброз гардид, мавлоно ҷалолиддини балхӣ яке аз пуркортарин адибони адабиёти тоҷикӣ форсӣ маҳсуб бо осори гаронмояи манзуму мансури худ дар ташаккули фарҳанги мо саҳми бузург гузоштааст. нигоштаҳои адиби мутафаккир дар Девони Шамс ё Девони Кабир, Маснавии маънавӣ, Маҷолиси Саъба, Фиҳи Мофиҳи ва мактуботи ӯ фароҳам омаданд ки гурӯҳи вайро бузургтарин шоири ҷаҳон, ҷамъи бузургтарин шоири адабиёти форсии тоҷикӣ эътироф намуданд. зикр гардид дар ҳамоиш: ҳадаф аз баргузор намудани ё таҷлили рӯзи мавлоно дар он аст ки
یاد کردن اشعار بسیار دلاشوب زندگی سازی مولای بلخ است و بار دیگر تکرار به تکرار باید ما معرفی کنیم که مولانا چه شخصیتی بود، چه روزگاری داشت، چه اشعاری داشت برای جهانیان و هر روز روز مولانا است، زیرا اشعار مولانا همچون یک دستورالعمل، همچون یک راهنما و هدایتگر روزگاری گذشته و امروز و فردا است و خود مولانا میگوید که هر کسی که دور ماند از اصل خویش بازجوید روزگاری وصل خویش. یعنی ما خود را باید چون آینه در اشعار مولانا جولان دهیم، باید همیشه در گفتگو باشیم در پرتو همه مصرع‌های بسیار دلاشوبی اشعار مولای بلخ و حکمت روزگار است، حکمت زندگی است که مثلا از سال به سال یا از ماه به ماه نباید ما انتظار شویم که یک چاره‌بینی در اطراف یا محفل مولانا خوانی می شود. همه روزه باید ما اشعار مولانا رو در یاد داشته باشیم، استفاده بریم برای فرزندان، برای نسل‌های امروزه و آینده، زیرا دنیا حرکت به دنیا معرفی کرد اشعار مولانا، تاریخ خلق تاجیک را، فرهنگ ملی ما را، ادبیات تاجیک را به دنیا معرفی کرده است و امروز در گیرودارهای برخورد تمدن‌ها یاد کردن مولانا هر روز به منفعت کار است. ضمن تدبیر مذکور اشتراکچیان ارزگذاری به آثار مولانا را جزئی مهم سیاست فرهنگی حکومت مملکت ارزیابی نمودند، زیرا به اندیشه نوتخان احترام به فرزندان فرزانه احترام به تاریخ و تمدن ملت است. به گفت شرکت‌داران محفل، امروز تعلیمات مولانا در سراسر جهان مورد آموزش قرار گرفته، او یکی از شخصیت‌های به شمار می‌رود که بشریت را به همگرایی، صلح و ثبات و همدیگرفهمی دعوت نموده در تعلیمات خود گفتگوی فرهنگی را برآورده است و این گفتگوی فرهنگ ها در جهان معاصر مؤثرترین شیوه استواری روابط بین المللی بوده، عامل از بین بردن هر گونه ضدیت ها و نزاع‌های بین دولت ها شده می تواند، گفته شد در همایش. سپس تدبیر مذکور از روی دو بخش، مولانا جلال‌الدین بلخی مرشد وحدت و گفتگوی تمدن ها، نقش جلال‌الدین بلخی در رشد فرهنگی جهانی با معروضه های چهره‌های شناخته علم و فرهنگ کشور ادامه یافته، اشتراکچیان وابسته به بخش‌ها مبادله افکار نمودند. قسمت فرهنگی چاره‌بینی از جانب صنعتکاران و هنرمندان کشور با قرائت شعر و سرود از اشعار شاعر منظور اشتراکچیان گردانیده شد. شروع از 26 سپتامبر سال جاری در آثارخانه شهر لندن نمایشگاه بین المللی راه بزرگ ابریشم گشوده شد. با ابتکار سفارت جمهوری تاجیکستان در شاهیگری بریتانیای کبیر و ایرلندیای شمالی و مساعدت آثارخانه ملی تاجیکستان در این نمایشگاه، گوشه الهیده تاجیکستان با اکسپونات‌های مربوط به فرهنگ بودایی عصرهای 6-8 خلق تاجیک افتتاح گردید. همکاران ما موضوع را ادامه می‌دهند. آن را که نیاگانمان در سرگاه تشکل فرهنگ و ادبی بشری قرار داشتند و در تجارت داد و گرفت، هنر و هنرمندی هم به سابقه بودند، هر پاره خاک و آب این سرزمین امروز ثابتگر و گواهنامه ملت گردیده ایستاده است. خاصه این ملت پیوندگر شرق و غرب در راه بزرگ ابریشم که شاهرگ اساسی تجارت و رفت و آی زمانش بود به حساب می رفت که بازیافت‌های اجینه تپا و کافرنیان و وحش این ارقام را ثابت ساخته است و در حال تحولات جدی فرهنگی و تکنیکی امروز این بازیافت‌ها چون دلیل و شهادتنامه ملت را معرفی دارند. برای دیدن از چنین یادگاری‌های نادر به آثارخانه بریتانیا در شهر لندن صدها نفر از نمایندگان ملت‌های گوناگون آمدند. در حاشیه نمایش بین‌المللی راه بزرگ ابریشم، گوشه الهیده تاجیکستان با اکسپونات‌های مربوط به فرهنگ بودایی عصرهای 6-8 آرا داده شد که آن به مکان معرفی تاریخ و تمدن ملی تبدیل یافت. این گوشواره و گردنبند و هیکلچه‌های گوناگون رنگ و گوناگون شکل را از یادگاری‌های اجینه تپا و کافرنیان و بخش تاجیکستان مورخان و تاریخ شناسان دریافت کردند که با گذرانیدن آموزش‌ها قدیمی بودن هر اشیا و بازیافت ثابت شده و ارزش تاریخی را کسب کرده است و برای اشتراکچیان نمایش مذکور از نزدیک شناسایی با چنین اشیا و اکسپونات‌های تاریخی شوق‌آور و جالب بود.
мо имрӯз дар бораи чизҳои аҷоиб дар ин намоиш маълумот гирифтем. ҳама нигораҳое ки дар инҷо мебинед таърихи кӯҳани миллати тоҷикро бозгӯӣ мекунад. масалан дидани ёдгориҳои қадимтарин аз фарҳанги будоӣ асрҳои 6-8 барои ман хеле ҷолиб буд. ҳама нигораҳои таърихие ки айни ҳол дар ин ҷо гузошта шудаанд танҳо як ашё нест, балки таърихи гузаштаи миллатро ифода менамоянд. аз ҷумла ин нигораҳое ки шумо дар ин ҷо мебинед таърихи бузурги тоҷиконро инъикос менамоянд ки хеле ҷолиби диққат аст. ман дар китобҳо хонда будам ки тоҷикон таърихи қадима доранд, вале акнун намуна ё ёдгориҳои ин таърихи бостониро бо чашми худ мебинам ки барои ман хеле ҳаяҷоновар аст. ин нахустин намоиши осорхонавие дар шаҳри лондон аст ки дар он мероси антиқа ба намоиш гузошта шуд ва бо дастгирии сафорати ҷумҳурии тоҷикистон дар шоигарии британияи кабир ва ирландияи шимолӣ осорхонаи миллии тоҷикистон экспонатҳои марбут ба фарҳанги будоиро дар ин тадбир ба намоиш гузошт. меросеро ки аз мавқеъу мақоми миллати мо чун мардумони бумии осиёи миёна дар аҳди бостон башоратдиҳанда аст ва онеро ин намоишгоҳ собитгар буд ки дар баробари пайвандсозиву ҳиссагузории мардум дар рушди додугирифти тиҷорат забони суғдӣ низ ҳамчун забони муоширати байналмилалии шоҳроҳи бузурги абрешим дар он замон мавриди корбурд қарор дошт. ҳар ашёе ки дар ин тадбир ба намоиш ҳаст моли 100-200 сола не, балки пайвандӣ ба ҳазорсолаҳои пеш дорад ва ҳар кадоми он порае аз таърихи гузаштагонамон аст. дар ҳоли бархурди фарҳангҳо ва бегонасозии арзишҳои таърихӣ муаррифиву намоиши чунин ёдгориҳо хоса дар сатҳи ҷаҳонӣ ба ақидаи ҳолдонҳо тадбири муҳиму саривақтист. зеро шарти асосии ҷаҳони муосир ин нигаҳдошти таърих, фарҳангу оин ва тамаддуни хосаи миллӣ буда ба ин васила метавон таҳдиди бегонашавии арзишҳои фарҳангиро камрангу бетаъсир намуд. ҳамин гуна шурӯъ аз 26 сентябри соли ҷорӣ то 23 феврали соли 2025 намоишгоҳи байналмилалии роҳи бузурги абрешим дар осорхонаи британия идома хоҳад кард. муассисаи давлатии маркази миллии тиббии тоҷикистон шифобахш бештар аз ним аср аст ки барои сокинони мамлакат хизмати хушсифати тиббӣ мерасонад. давоми солҳои соҳибистиқлолии ҷумҳурӣ пойгоҳи моддӣ техникии ин муассисаи пешбарандаи соҳаи тандурустӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хеле устувор гардонида шуд. меҳвари ҳамоиши технологияи инноватсионии ташхис ва табобат дар беморхонаи бисёрсоҳавиро таҳлили фаъолияти ҳамин беморхона ташкил дод. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкорони мо. соҳаи тандурустӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлати тоҷикистон ба шумор рафта дар даврони истиқлоли давлатӣ бо маром рушд карда то ба имрӯз ба пешравиҳои назаррас ноил гардидааст. зеро дар ин давра барои рушди соҳа даҳо санадҳои меъёрию ҳуқуқӣ қабул гардида марҳила ба марҳила бо татбиқи онҳо соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон дар шакли комилан нав пеш меравад. ин нуқта дар чорабиние ки зери номи технологияи инноватсионии ташхис ва табобат дар беморхонаи бисёрсоҳавӣ вобаста ба 60-солагии муассисаи давлатии маркази миллии тиббии тоҷикистон шифобахш гузаронида шуд таъкид гардид. хизматулло шамсзода директори маркази миллии тиббии ҷумҳурии тоҷикистон шифобахш дар баромади худ қайд намуд ки шифобахш яке аз муассисаи калонтарини табобатии махсусгардонидашудаи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ба шумор рафта фаъолияти он ба ташхис, муолиҷа ва расонидани ёрии таҷилии тиббӣ ва нақшавию фосилавӣ ба беморони ҷумҳурӣ равона карда шудааст. ҳаминак 60 сол мешавад ки пайравони сино дар марказ хизматрасонии хушсифати тиббиро ба беморон пешниҳод менамояд. ба туфайли соҳибистиқлолӣ сатҳ ва сифати хизматрасонии тиббӣ дар марказ вобаста ба талаботи имрӯза мутобиқ карда шудааст. муассисаи давлатии маркази миллии тиббии ҷумҳурии тоҷикистон шифобахш ин калонтарин муассисаи ташхисию табобатӣ мебошад ки ба тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон шабонарӯзӣ дар доираи 1070 кат ба хизматрасонии бисёрсоҳавӣ ва баландтахассус ҷараён меёбад. муассиса дар имрӯз таги 3000 корманд кор мекунад
ва ҳамасола агар қиёс ба солҳои пештар назар афканем, дар солҳои қаблӣ шумораи бистаркунонӣ то ҷарроҳӣ ба 10-12 ҳазор мерасид. имрӯз бо ворид гардидани дастгоҳ таҷҳизотҳои муосир дастовардҳое ҳаст ки зиёда аз 80 намуди ҷарроҳиҳои нав дар 2 соли охир дар марказ ворид гардидааст ва шумораи бистарикунонӣ дар давоми 1 сол дар солҳои охир ба 40 ҳазор расидааст ва шумораи ҷарроҳиҳо бошад зиёда 20 ҳазорро ташкил мекунад. ҳамасола бо зиёд гардидани маблағгузории соҳа, ворид гардидани муосиртарин дастгоҳу таҷҳизотҳои тиббӣ ва фароҳам овардани шароити созгор барои такмили ихтисос чӣ дар дохил ва чӣ дар хориҷи кишвар ба тамоми кормандони мо муяссар гаштааст ки сатҳи хизматрасонии тиббиро боз ҳам баландтар гардад. қайд гардид ки имрӯз дар муассисаи давлатии маркази миллии тиббии ҷумҳурии тоҷикистон шифобахш барои пешгирӣ ва табобати дилхоҳ беморӣ шароити лозима муҳайёст ки ин ҳама аз таваҷҷӯҳи бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба соҳаи тандурустӣ дарак медиҳанд. ба таъкиди баромадкунандагон маркази миллии тиббии ҷумҳурии тоҷикистон шифобахш пойгоҳи клиникӣ як қатор кафедраҳои муассисаҳои таълимӣ буда на танҳо дар бахши ташхису табобат ва пешгирии бемориҳо, балки дар омодасозии кадрҳои баландихтисоси соҳа нақши калидӣ дорад. дар идомаи чорабинӣ гуфта шуд ки дар муассисаи давлатии маркази миллии тиббии ҷумҳурии тоҷикистон шифобахш пайравони сино бо истифода аз технологияҳои нави соҳавии хизматрасонии хушсифати тиббиро ба аҳолӣ пешниҳод менамоянд. ҳар сол дар ин марказ ба зиёда аз 40 ҳазор беморон хизматрасонии хушсифати тиббӣ пешниҳод карда мешавад ва барои ташхису табобати онҳо кулли шароитҳо фароҳам оварда шудааст. дар идомаи чорабинӣ вобаста ба фаъолияти маркази миллии тоҷикистон шифобахш ва нақши ин муассисаи тиббӣ дар солимгардонии беморон маърузаҳо қироат карда шуд. дар муассисаи давлатии коллеҷи ҷумҳуриявии фарҳанги ноҳияи рӯдакӣ бо иштироки намояндагони сохтору мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҳамоиш доир гардид. дар чорабинӣ вобаста ба таҳдиду хатарҳои замони муосир аз ҷумла терроризму экстремизм изҳори назар карда шуд. аз ҳозирин даъват ба амал оварда шуд ки бо риояи санадҳои амалкунандаи ҷумҳурӣ дар таҳкими худшиносии миллӣ ва арҷ гузоштан ба арзишҳои давлатдорӣ саҳмгузорӣ кунанд. пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгароӣ, гурӯҳҳои террористию экстремистӣ, муноқишаҳои байни хонандагон ва истифодаи дурусти технологияи муосир, тарбияи ватанпарастӣ ва тарғиби пӯшидани либоси миллӣ аз зумраи мавзӯъҳое буданд ки дар чорабинии навбатии омӯзгорон ва шогирдони муассисаи давлатии коллеҷи фарҳангии ҷумҳуриявӣ ба номи Буйдоқови ноҳияи рӯдакӣ бо намояндагони мақомоти давлатӣ матраҳ гардиданд. дар чорабинӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи рӯдакӣ, намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, тартиботи ҷамъиятӣ, бахши кор бо ҷавонон, шӯъбаи кор бо занон ва намояндагони бахши дин, танзими анъана ва ҷашну маросими ноҳия ширкат ва суханронӣ намуданд. зикр гардид ки дар даҳаи охири асри 20 ва аввали асри 21 масъалаи наве ба миён омад ва он ҳам мубориза бар зидди терроризми байналмилалӣ ва шакли нави он терроризм ва экстремизми динӣ мебошад. экстремизм ҳаёти ҷомеаро ноором сохта тадриҷан пояи давлатдории муосирро заиф месозад. терроризм бошад дар маҷмӯъ бо ҳама шаклҳояш мехоҳад ба инсон аз ҳар ҷиҳат сарфи назар аз шахсият бидуни ба инобат гирифтани манфиатҳои ғайр аз манфиатҳои худ зарари ҳадди аксар расонад. ташвиқоту таблиғоти афкору ақидаи ифротгароёнаи ташкилоту созмонҳои ифротиву террористӣ дар ҷаҳони муосир ба таҳдиди бузурги глобалӣ мубаддал гардидааст. дар ин ҳолат мушоҳида мегардад ки аксари фиребхӯрдагон насли ҷавон мебошанд. таъкид шуд дар ҳамоиш. ба ин хотир зарур дониста шуд ки ҷавонон аз шароиту имкониятҳои муосири таҳсил истифода бурда барои рӯзгори хубу осоишта талош намоянд. бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар заминаи татбиқи ташаббусҳои иҷтимоӣ 3 километр роҳҳои автомобилгарди ҷамоати деҳоти Пахтаободи шаҳри Турсунзода асфалтпӯш карда шуд. иқдоми мунфашсозии роҳҳои маҳаллӣ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ва саҳми соҳибкорону сокинони деҳот амалӣ гардид. ҷузъиёти бештар дар гузориши Бахтиёр Қодирзода. бо мақсади дар амал татбиқ намудани сиёсати созандаи роҳбарияти олии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази ҷамоати деҳоти Пахтаобод 1.5 километр роҳи нақлиётгард
мунфарш гардид. дар ҷараёни ин иқдом тамоми сокинони деҳот фаъолона иштирок намуда ҷиҳати ободу зебо гардидани як гӯшаи диёрихеш ҳиссагузорӣ намуданд. маврид ба зикр аст ки мунфарш кардани роҳи деҳа бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ соҳибкорону сокинони маҳаллӣ роҳандозӣ карда шудааст. барои дар сатҳи зарурӣ ва саривақт ба анҷом расонидани кор техникаҳои зарурии муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои нақлиётгарди шаҳр сафарбар карда шудааст. дар шаҳри Турсунзода ҷамоати деҳоти Пахтобод мувофиқи нақшачорабиниҳо бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 3 километр роҳҳои байни деҳавӣ барои асфалтпӯш кардан ба нақша гирифта шуда буд ва ман то имрӯз 1.5 километр роҳро асфалтпӯш кардем дар деҳаи иттиҳоди ҷамоати деҳоти Пахтобод ва имрӯз дар маркази деҳаи Пахтобод боз 1.5 километр роҳи дигарро ба нақша гирифтем ки ана чӣ хеле ки мебинем асфалтпӯшкунии роҳҳо идома дорад. роҳбарияти шаҳр зимни шиносоӣ аз ҷараёни мунфаршкунӣ ба тамоми саҳмгузорони ин иқдоми неку шоиста миннатдорӣ баён намуда иброз доштанд ки дар шаҳри Турсунзода бунёди иншооти гуногуни иҷтимоиву хизматрасонӣ, таъмиру барқарорсозии роҳҳои нақлиётгард, насби симчӯбҳои нав ва дигар корҳои созанда ба ҳукми анъана даромадааст. имрӯзҳо мушоҳида мегардад ки дар тамоми гӯшаву канори шаҳр корҳои созанда вусъати тоза мегирад. дар ин баробар аҳолӣ низ ҷиҳати амалишавии чунин амалҳои неку шоиста дастаҷамона камари ҳиммат баста имрӯзҳо кӯшиш намуда истоданд то ки маҳалли зисти хешро обод намоянд. қаблан сокинони ҷамоати деҳоти Пахтаобод 1.5 километр роҳҳои нақлиётгардро асфалтпӯш намуда буданд. инак бо мунфарш гардидани роҳи марказии деҳот дар умум 3 километр роҳи нақлиётгард асфалтпӯш гардид. имсол дар низомномаи озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман чанд тағйирот ворид гардид. ивази номинаи композиторӣ ба оҳангсозӣ бастакорӣ, супоридани асарҳои ғолибони даври сеюми озмун аз номинатсияи санъати тасвирӣ ва дизайн ба муассисаи давлатии осорхонаи миллии Тоҷикистон ва амсоли ин аз ҷумлаи онҳост. имсол дар даври ниҳоии озмун 525 довталаб аз тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат иштирок намуданд. гузориши ҳамкоронамон аз ҷараёни баргузории озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар пойтахти мамлакат омода шудааст. тоҷикистон ватани азизи ман аз ҷумлаи тадбирҳоест ки барои рушд ва кашфи истеъдодҳои нав дар ҷодаи санъату фарҳанг замина мегузорад. сар аз соли 2019 инҷониб бо сарпарастии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тадбири мазкур рӯйдаст гирифта шуда дар 3 давр аз рӯи 4 номинатсия оҳангсозӣ, бастакорӣ, сарояндагӣ, навозандагӣ, санъати тасвирӣ ва дизайн баргузор мегардад. шурӯъ аз 25 моҳи равон то имрӯз даври ниҳоии озмун дар шаҳри Душанбе баргузор шуд ва бо баромади довталабони гурӯҳи якум, яъне номинаи оҳангсозӣ, бастакорӣ ҷамъбаст гардид. соҳибназар Шарипов иштирокчӣ аз рӯи ин номинатсия дар жанри композитори анъанавӣ аз ноҳияи Ёвон дар рӯзҳои охири озмун баромад дошт ки аз ҷониби аъзои ҳакамон хуб баҳо гузориш шуд. ман бори нахуст дар ин озмун иштирок кардам дар даври ноҳиявӣ дар жанри композитори анъанавӣ. ман дар даври ноҳиявӣ сазовори ҷои аввал гаштам ва дар даври вилоятӣ ҳам ҷои аввал гаштам. хушбахтона ҳозир дар даври ҷумҳуриявӣ иштирок намуда дар ҳамин жанр умедворам ки сазовори ҷои намоён мегардам. ман миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки чунин озмунҳоро барои мо ҷавонон ташкил карданд. озмун дар байни 3 гурӯҳ доир гардида дар он истифодаи фонограмма қатъиян манъ аст. тибқи низомнома ба озмун суруду оҳанг ва асарҳои мусиқие пешниҳод мешаванд ки тараннуми шахсиятҳои барҷастаи халқи тоҷик, дастовардҳои замони соҳибистиқлоли давлатӣ, арҷ гузоштан ба анъанаҳои милливу мероси пурғановати ниёгонро дар бар мегирад. бо назардошти талаботи замон ва таҷрибаҳои андӯхта бо пешниҳоди мутахассисони соҳа ба низомномаи озмун имсол чанд тағйирот ворид карда шуд. аз ҷумла ивазсозии номинатсияи композиторӣ ба оҳангсозӣ, бастакорӣ, иштироки шаҳрвандони давлатҳои хориҷ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил ва ё фаъолият доранд, супоридани асарҳои ғолибони даври сеюми озмун, аз номинатсияи санъати тасвирӣ ва дизайн ба муассисаи давлатии осорхонаи миллии Тоҷикистон ба таври ройгон қабул намудани ғолибони даври ҷумҳуриявии озмун ба ихтисосҳои омӯзгории равияи санъати тасвирӣ ва
ва мусиқии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи махсус, миёнаи касбӣ ва олии касбии мамлакат то муҳлати 3 сол без супоридани имтиҳонҳо аз ҷумлаи ин навгониҳо мебошанд. бо дарки ҳамин маъни иштирокдорон аз вилояти хатлон нисбат ба солҳои қаблӣ зиёдтар буданд. аз ҷумла аз ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ дар ин давр 5 нафар довталаб иштирок намуд ки умедвориҳо барои сазовор гардидан ба ҷойҳои намунавӣ зиёданд, мегӯяд масъули бахши фарҳанги ноҳия. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман чӣ хеле ки мо шумо медонем ҳамасола дар саросари кишвар баргузор мегардад. имсол дар ноҳияи мавлоно абдураҳмони ҷомӣ даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар сатҳи хеле хуб баргузор гардид. 32 нафар иштирокчиён дар даври ноҳиявӣ иштирок варзиданд ва аз ин теъдод 30 нафар ба даври вилоятӣ рохат ёфтанд ва дар даври вилоятӣ фавлона иштирок намуда ба даври ҷумҳуриявӣ 5 нафарашон ба даври ҷумҳуриявӣ яъне даври ниҳоӣ рохат гирифтанд ки 4 нафари довталабон аллакай дар даври ниҳоӣ иштирок варзиданд. ҳамасола теъдоди довталабон зиёд гардида истодааст ва ҳар як довталабе ки ғолиб меояд бо тӯҳфаҳои пулӣ ҳавасманд гардонида мешаванд. фикр мекунам ҳамасола сафи довталабон зиёд гардида истодааст дар озмуни мазкур. дар даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман 525 нафар довталаб аз тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат иштирок доранд. таҳлили ҷанбасти даври якум нишон дод ки довталабон имсол нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 860 нафар зиёд аст. ин ба он маъност ки сол то сол нуфузи озмун миёни табақаҳои ҷомеа афзоиш ёфта, ихлосмандонаш зиёд мегардад. пахтакорӣ аз самтҳои асосии рушд бахшидани соҳаи кишоварзӣ маҳсуб ёфта, сол аз сол вобаста ба имконот майдони киштии ин зироати техникӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба хусус вилояти хатлон васеъ карда мешавад. зимнан ин раванд дар баланд бардоштани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар кишвар мусоидат менамояд. имрӯзҳо ки мавсими ҷамъоварии ҳосили пахта ҷараён дорад, кишоварзону хоҷагидорони ноҳияи кушониён талош мекунанд ки маҳсулоти дастранҷашонро беталаф ҷамъоварӣ намоянд. кишоварзону хоҷагидорони ноҳияи кушониён бо истифода аз таҷрибаи чандинсолаи самти пахтакорӣ майдонҳои васеъи бекорхобидаро ба гардиши кишоварзӣ ворид намуда, кишти пахтаро дар ноҳия васеъ намуда истоданд. тибқи иттилои масъулини соҳаи кишоварзии ноҳия, имсол дар масоҳати 11 000 гектар заминҳои корамиёбӣ кишти хушсифати пунбадонаи навъҳои хориҷиву ватаниро ба роҳ монда, айни замон ҷамъоварии он бо маром идома дорад. аз 2146 гектар мо 1390 гектар пахта киш кардем, 1150 тонна пахта истеҳсол кардем ки 35% дурнаморо ташкил медиҳад. соли 2023 аз рӯи нақша мо 3470 тонна пахта ҷамъоварӣ кардем ки 108%ро ташкил медиҳад. имсол ки мо ният дорем, мақсад дорем, нақшаро мувофиқи имконият ба зиёд таъмин кунем. барои имконият дорем, шароит дорем, пахтамон хуб аст, аз иҷрои нақша мебароем. ба иттилои масъулини соҳа, яке аз шартҳои асосии рӯёнидани ҳосили фаровони пахта интихоби дурусти навъи чигит ва дуруст гузаронидани корҳои агротехникӣ мебошад. арзиши аслии маҳсулот ки имрӯз дар бозори ҷаҳонӣ тамоюли болоравӣ дорад, аз ин хотир кишоварзони ноҳия талош бар он доранд ки дар баланд шудани иқтидори истеҳсолӣ, афзоиши даромади иқтисодӣ ва беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолӣ таъсир гузоранд. миқдори умумии замин мо 13 гектар мебошад. аз он ҷумла 10 гектараш пахта мебошад. то ба имрӯз мо чинишро сар кардем ва ҳосил фаровон астак. нақшае ки вобаста шудагӣ аст 100% мебароем. мо занони хонашинро даъват кардагием, омада пахтаро ҷамъоварӣ мекунанд, сари вақт маблағошона метем ки мисол ҳосил намонад дар замин. дар ноҳияи кушониён 12 корхонаи коркарди пахта фаъолият дошта, ҳамасола ҳосили боранҷпарваридаи пахтакорони ноҳияро қабул ва коркар намуда, ба ин васила дар рушди соҳаи саноат мусоидати амиқ менамояд ва имрӯзҳо барои қабул ва коркарди чунин ашёи хоми ватанӣ омода буда, ҳамарӯза садҳо тонна пахтаи ҷамъоваришударо қабул ва ба таври шабонарӯзӣ коркар мекунанд.
ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бохтар инвесткотон аз ҷумраи он корхонаҳое мебошад ки дар рушди соҳаи саноат ва саноатикунонӣ бо суръати мамлакат саҳми арзанда дорад. ин корхона яке аз калонтарин корхонаҳои коркарди ашёи хом буда иқтидори коркарди солонаи он 25 000 тонна пахтаро ташкил медиҳад. корхона дар ду баъз фаъолият дошта 120 нафар сокинони ноҳия ба таври шабонарӯзӣ фаъолият менамоянд. кишоварзони ноҳияи кушониён талош меварзанд ки нақшаи дурнамои солонаро сари вақт ба сомон расонанд ва тибқи иттилои раёсати кишоварзии ноҳия то ба имрӯз беш аз 20% нақшаи пешбинишуда иҷро гардида. пахтакорони ноҳия азм доранд ки то дар муҳлатҳои мувофиқ ҳам нақшаи пахтасупориро иҷро намоянд ва ҳам дар фаъолияти мунтазами корхонаҳои коркарди нахи пахтаи ватанӣ ҳиссагузор бошанд. гузориши Шаҳлои Аҳмадхон, Фирӯзҷон Қурбонов бар барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Кушониён. даҳсолаи охир соҳаи сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯ ба рушд ниҳодааст. Барои пешрафти ин бахш сол то сол шароиту имкониятҳои беҳтар фароҳам оварда шуд ва қабулу татбиқи як қатор санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ аз ҷумла қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сайёҳии дохилӣ, стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва дигар барномаҳои соҳавӣ ба рушди сайёҳӣ мусоидат намуд. Дар 6 моҳи соли ҷорӣ зиёда аз 1 миллион сайёҳ аз ҷумҳурии Тоҷикистон дидан намуданд. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба гузоришҳои ҳамкорони мо дар робита ба таҷлили рӯзи байналмилалии туризм аз гӯшаҳои алоҳидаи мамлакат. дар шаҳри бӯстони вилояти суғд конфронси илми назаривӣ вобаста ба рӯзи умуми ҷаҳонии сайёҳӣ таҳти унвони Тоҷикистон макони мусоид барои рушди сайёҳӣ сурат гирифт. дар ин чорабинӣ занону бонувони ҳунарманд маҳсули дастони хешро ба маъризи тамошо гузоштанд. ташкили намоишгоҳ бори дигар собит намуд ки имрӯз дар такя ба сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон занони ҳунарманд бо истифода аз шароити мусоид армуғон ва маҳсули дастони хешро барои сайёҳон пешкаш менамоянд. шаҳри Бӯстон водии имкониятҳои сайёҳӣ буда табиати нотакрору дилфиреб диққати сайёҳонро ба худ ҷалб мекунад. ҷиҳати дар сатҳи баланд қабул ва гусели меҳмонон ҳамарӯза аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилояти суғд тадбирҳои судманд андешида мешавад. дар партави эълон гардидани соли 2018 ҳамчун соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар шаҳри Бӯстон дигаргунияҳои куллӣ ба вуқӯъ пайвастанд. таъсиси мавзеъҳои таърихиву фароғатӣ, барқарорсозии инфраструктураи сайёҳӣ, ташкили меҳмонхонаву манзараҳои зебои табиӣ аз зумраи онҳост. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳар як баромади худ барои пешрафти соҳаи сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон суханронӣ менамоянд ки барои шароит фароҳам овардан ба рушди иқтисодиёт, барои пешрафтани сатҳи зиндагонии мардум мебошад. аз ҳама муҳимаш дар имрӯза конфронс бисёр боиси ифтихор, боиси хурсандӣ аст ки дар ин ҷо ҳунармандонро дидем ки бо як шукӯҳу шаомати хосае армуғонҳои бофтаи худро барои пешкаши мо муайян намуданд. ин боиси пешрафт ва омӯзиши соҳаи сайёҳӣ ва муаррифкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мебошад. мамлакатҳое ки табиати нотакрор доранд дар онҳо туризми экологӣ дар ҷои аввал меистад. Тоҷикистонро ҳар сол шумораи зиёди сайёҳон маҳз бо мақсади ин навъи туризм дидан мекунанд. 22% қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон минтақаи экологӣ эълон гардидааст. Тоҷикистон ки қисмати зиёдашро кӯҳҳо ташкил медиҳанд, метавонад бо фароҳам сохтани шароитҳо барои рушди туризм созгор бо имкониятҳои мавқеи ҷуғрофӣ дар ҷомеаи туристи ҷаҳонӣ ҷойгоҳи худро касб намояд. баҳри дар оянда низ ин мавқеъро нигоҳ доштан аз ҷониби ҳозирин таклифу дархостҳо пешниҳод гардиданд. дар фароварди конфронс ба бонувони ҳунарманд сипоснома ва мукофотпулӣ супорида шуд.
бахшида ба рӯзи ҷаҳонии сайёҳӣ дар шаҳри исфара чорабинии ҷолиби фарҳангӣ баргузор гардид. Нахуст ширкатдорони ҳамоиш аз гӯшаҳои сайёҳӣ, намоишгоҳи маҳсулоти ҳунармандӣ, осорхонаи таърихию кишваршиносии шаҳр ва осорхонаи Лутфулло Бузургзода дидан намуда, ҳамзамон бо имкониятҳои сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумии ин шаҳри кӯҳанбунёду тозаҷавон аз наздик ошноӣ пайдо намуданд. Дар раванди чорабинӣ таъкид гардид, ки сайёҳӣ на танҳо сарчашмаи рушди иқтисодӣ, балки воситаи пешбурди фарҳанг, пайванди тамаддунҳо, ҳамкории байналмилалӣ ва таҳкими сулҳу дӯстӣ байни халқҳову давлатҳо маҳсуб мешавад. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирӣ ва сиёсати созандаи пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи сайёҳӣ ба самти афзалиятноки стратегӣ табдил ёфтааст. Дар ин радиф дар шаҳри Исфара низ инфраструктураи сайёҳӣ рушд ёфта, имконияти зиёди ҳамкориҳо ҷиҳати рушд дар самтҳои сайёҳии экологӣ, саноатӣ, табобатию солимгардонӣ, сайёҳати сайругаштӣ ва таърихию фарҳангӣ мавҷуд аст. ҷоизи зикр аст, ки шаҳри Исфара бо мавқею шароити мусоиди ҷуғрофию табиӣ ва иқлими мӯътадилаш минтақаи хуби фароғатӣ ва осоишгоҳӣ ба шумор меравад. ҳамзамон барои ба роҳ мондани хизматрасонии муосири сайёҳӣ ва инкишофи намудҳои гуногуни он имконияти зиёд дорад. осоишгоҳи маъруфи Зумрад, ки дорои имконияти дар як вақт қабул ва таъмини табобату фароғати беш аз 500 нафар истироҳаткунандагонро дорад, ба туфайли беш аз 50 намуди табобат ва шифобахшӣ ба зиёда аз 40 намуди маризиҳо ва ҳам табиати зебояш кайҳо ба яке аз маконҳои дӯстдоштатарини сайёҳони дохилию хориҷӣ табдил ёфтааст. طبق تحلیل‌های آماری در 6 ماه سال جاری زیاده از 1 میلیون جهانگرد از وطن عزیز ما تاجیکستان دیدن نمودند و تشریف سیاحان به سرزمین بزرگ اجدادیمان روز به روز رو به افزایش دارد. برای رشد بخشیدن ساحه در مملکت تمام شرایط‌ها عرض وجود دارند. طبق تحلیل‌های امساله و تحلیل‌های آماری ساحه سیاحی زیاده از 1 میلیون در 6 ماه سال روان یعنی جهانگردان از کشور محبوبمون دیدن نمودند. رشد ساحه سیاحی این یکی از امکانیت‌های بزرگ نه اینکه منطقه بلکه کشور محبوبمون میباشد که در برابر ولایت مختار کوهستان بدخشان، ولایت سوخت و ختلان، شهر دوشنبه، ناحیه‌های تابع مرکز از امکانیت‌های نادر تاریخی و فرهنگی کمی ندارند، بلکه بسیار امکانیت‌ها در این منطقه‌های کشور محبوبمون زیاد هستند. باید گفت که تاجیکستان با طبیعت زیبای و آب‌های فراوان و کوه‌های گردونرس، غناوت طبیعی و آدمان مهمان نواز 10 ساله هاست و 100 ساله هاست که توجه اهل عالم را به خود جلب نموده است. ولی رشد اساسی ساحه و جلب سیاحان به کشور محض با سال‌های دوران صاحب استقلالی وطن راست می‌آید. آغاز از سال 2017 تأسیس ساختار علاهده ساحه سیاحی در سطح حکومت جمهوری تاجیکستان بر روند پیشرفت آن تاثیر عمیق گذاشت و در این زمینه قبول یک قطع قانون‌های جمهوری تاجیکستان درباره سیاحی داخلی، استراتژی رشد سیاحی در جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 و دیگر برنامه‌های ساحوی، ساحه سیاحی مملکت را به زینه نو نمو برآورد. از سال 2017 سر کرده در جمهوری تاجیکستان یک ساختار علاهده در سطح حکومت جمهوری تاجیکستان تأسیس داده شد. این کمیته رشد سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و در برابر ساختار مرکزی البته در محل‌ها در ولایت‌های سوخت و ختلان و ولایت مختار کوهستان بدخشان و شهر دوشنبه ناحیه تابع مرکز البته ساختارهای محلی تأسیس داده شدند و در برابر تأسیس دادن ساختارهای محلی یک قطار برنامه‌های مشخص و قانون‌های عمل کننده رشد ساحه سیاحی از طرف ساختارهای مربوطه قبول و مورد عمل قرار داده شدند. از روی تحلیل‌های آماری زیاده از 13000 نفر سیاح در موسم سیاحی امساله از ولایت مختار کوهستان بدخشان دیدن نمودند و تشریف جهانگردان به ولایت دوام دارد. عین زمان در حدود ولایت مختار کوهستان بدخشان 63 عدد مهمانخانه‌های خرد و میانه، 120 عدد هومستی‌ها، 41 عدد شرکت‌های سیاحی که 15 شرکت سیاحی محض در مرکز ولایت شهر خاروق فعالیت دارند در خدمت سیاحان قرار دارند.
бояд гуфт ки бо ташаббуси шуъба ва бахшҳои рушди сайёҳии вилоят дар ҳамкорӣ бо субъектҳои сайёҳӣ хатсайрҳои нави ҷойҳои таърихию фарҳангии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон барои сайёҳони дохилию хориҷӣ тайёр ва мавриди истифодабарӣ қарор дода шуданд. ҳамзамон баргузории форуми сайёҳӣ таҳти унвони Бадахшон дарвозаи тиллои Тоҷикистон ки 21 июни соли 2024 дар шаҳри Хорух доир гардид, имкониятҳои соҳаро дар Бадахшон басо хуб муаррифӣ намуд. бояд гуфт ки дар дунё давлатҳое ҳастанд ки соҳаи сайёҳӣ асоси пешрафти ҷомеаи онҳо маҳсуб меёбад ва аз ҳисоби рушди сайёҳӣ ба давлати пешқадами ҷаҳон табдил ёфтанд. соҳаи сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон сол то сол бо ворид намудани маблағҳои зиёд ба буҷаи давлат ба соҳаи сердаромади ҷомеа табдил ёфта истодааст. бахшида ба рӯзи умуми ҷаҳонии сайёҳӣ дар ноҳияи Лаш ҳамоиш ва чорабинии тантанавӣ доир гардид. Сараввал дар тораи бинои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия намоиши ҳунарҳои мардумӣ ташкил гардид ки дар он маҳсулоти гуногуни бофандагӣ, дузандагӣ, сӯзаниву гулдӯзӣ ва дигар маҳсулоти хоси минтақа аз ҷониби бонувони ҳунарманд ба намоиш гузошта шуданд. намояндагони мақомоти иҷроия ва меҳмонон аз он дидан намуданд. маврид зикр аст ки дар ноҳия 84 нафар ба ҳунармандӣ машғул буда мунтазам дар арафаи чорабиниҳои ноҳиявию ҷумҳуриявӣ маҳсули дастони худро ба намоиш мегузоранд. дар ҳамоиш қайд гардид ки ноҳияи Лаш дорои мавзеъҳои ҷолибу диданӣ буда барои рушди соҳаи сайёҳӣ имкониятҳои мусоидро доро мебошад. дар наздикии қуллаи Исмоили Сомонӣ майдончаи масквин мавҷуд аст ки макони асосии кӯҳнавардон буда барои будубош ва истироҳати онҳо басо мувофиқ аст. бештари сайёҳон ки асосан кӯҳнавардонро ташкил медиҳанд дар фасли тобистон барои фатҳи қуллаи Исмоили Сомонӣ ва тамошои пиряхи Фетченко ба ин макон ташриф меоранд. айни замон дар ҳудуди ноҳия 7 меҳмонхона фаъолият дошта дар маҷмӯъ 160 меҳмонони сайёҳонро қабул менамоянд. тибқи маълумотҳои омори соли гузашта 300 нафар сайёҳон аз ҷумла 100 нафар хориҷиён аз ноҳияи Лаш дидан намуданд. дар 9 моҳи соли ҷорӣ бошад 150 нафар сайёҳон ба ин мавзеи назарабо ташриф оварданд. дар масофаи 25 километр аз маркази ноҳия дуртар мавзеи табобатии Тандиқул ҷойгир аст ки оби гарми он барои бемориҳои гуногун шифобахш аст. қайд гардид ки мақомоти иҷроия мин баъд низ бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда баҳри боз ҳам тақвият бахшидани корҳои дар самти рушди соҳаи сайёҳӣ якҷоя бо ташкилотҳои дахлдор тадбирҳои зарурӣ амалӣ менамоянд. дар поёни ҳамоиш ҳунармандони бахши фарҳанг бо пешниҳоди барномаи ҳунарӣ хотири ҳозиринро шод гардониданд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии навид ки мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон намудем. бароятон истироҳати хуш таманно дорем. саломат бошед.